Дӯстони азиз, ҳоло мо қарор дорем дар мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Ин ҷо беҳтарин таҷҳизотҳои техникӣ аз қабили мошинаҳои ҷомашӯӣ, яхдонҳо, телевизорҳо, телефонҳои мобилӣ, кондитсионерҳо, чангкашакҳо ва бисёр дигар молҳои техникӣ бо нархҳои дастрас ва сифати баланд барои шумо пешниҳод мегардад. Боиси қайд аст, ки мағозаи молҳои техникии беҳтарин баҳри ҳаёти бароҳати шумо таҷҳизотҳои техникии истеҳсоли Олмон, Россия, Ҷопон, Корея, Вьетнам, Ӯзбекистон ва Хитойро пешниҳод менамояд. Барои боз ҳам дастрасӣ ба муштариёни худ мағозаи молҳои техникии беҳтарин ҳамаи таҷҳизотҳоро ба таври нақдӣ, ғайринақдӣ ва насия пешниҳод намуда, ҳамзамон таҳфифҳо ва иқдомҳои гуногунро дар иду айёмҳо баргузор менамояд. Боиси ифтихор аст, ки мо боварии мизоҷонро ба даст овардаем. Марҳамат, дӯстони азиз, шумо метавонед ба мағозаи мо омада харидорӣ намоед бо нархҳои нисбатан аз бозор арзон. Боварӣ надоред? Пас омада бо чашмони худ бинед, чӣ гуна мағозаи мо арзону гарон ҳастанд. Мағозаи молҳои техникии беҳтарин, беҳтаринро интихоб намо. Марҳамат, дӯстони азиз, мо интизори ҳар яки шумоён ҳастем. Таҷҳизотҳои техникии мағозаи молҳои техникии беҳтарин, интихоби беҳтарини шумо.